Ассалому алайкум дӯстон. Мо ҳозир баъде ки мана дарахтҳо аз гул фаромад, мо бояд коркард аз барга гузаронем. Аз сабаби он ки мана гелоси мо пешпазакай, яке пеш мепазад, дар моҳи май мебандад, то 10 мая пухта мераса. Ай ҳамин ҷиҳат мо ҳамирӯз омадем, хостем манами коркарда ай гелос сар кунем. Лекин инҷа як ҳолати дигар рух дод. мо вақте ки қатораи олуда гаштем, тамошо кардем, ман ҳамин олуда як хе касал омадагиай. Мана аҳамият дода бошем, мана бинед чӣ ҳолате. Мана ин барго тамоман мана ҳама резӣ шида мера, мана барго ҳама қоқ шидагиай. Мана аҳамият дидем, мана чӣ хе мереза, резиши баргай. Мана ин чӣ хе касалай. Бародаро, вақте ки мана ҳамин аввали баҳорда боронгарӣ беҳад бисёр мешавад. Боронгарӣ пайҳам. Вақте ки боронгарӣ ай 2 рӯз зиёд шид, яъне 3 рӯз 4 рӯз 5 рӯз рӯи ҳам вақте борон зад, ин хоҳнохоҳ барои яъне боғдоро ин як мушкили зиёда пеш меорад. Мушкили асосӣ ҳамае ки мана ин касалиҳои занбурӯғӣ, бо русӣ гриппҳои заболевание мегӯянд, ҳамин касалҳо хуруҷ мекунанд. Мана ҳозир ҳамин сол, мана соли 10 солае ки мо ҳамин боғда сару кор дорем, ҳамин ҳолате ки олуда шид, якум бор мо ҳамин ҳолате дидесем. Бисёртар ҳамин касал мешавад гелосда, хоб баъд шафтолуда, зардолуда ҳамин касал бисёр мешавад. Лекин ҳамин сол ҳамин олуда мо ҳамин ҳолата мана вай кардем ки сари вақт, яъне пештар омада меем. Гарчанде мана ҳосили хуб дора, ҳосили мана ҳамин олу бисёр ҳосили хубай, лекин ҳамин касал пайдо шидагиай. Мо барои ин чӣ кор мекунем? Ҳозир мо ба таври таъҷилӣ, ман аввалда гуфтам ки мо бояд гелоса, аз сабаби он ки яъне муҳлати ҳамин вай пухтани ҳамун гелос наздика мо бояд ай гелос сар мекардем. Лекин ба ҳар ҳол ҳозир гелоси мо ба ин дараҷа ин хе касал қапидагӣ нест, ҳамин касали яъне занбурӯғӣ нест. Да ҳамин мо ҳозир ин тараф, яъне аз тарафи олу ҳамин коркарда оғоз кардем. Мо бояд аз чӣ истифода барем? Мо аз 3 чиз истифода мебарем. Якум инсектисид, дуюм фунгисид, сеюм микроэлемент. Анакун ҳамин рӯз мо ҳозир истифода мекунем ай фунгисид. Фунгисид асос барои ман аз сабаби он ки таркибаш мед дора, медсодержащий меган русӣ хати, ҳамин барои анами касале ки занбурӯғӣ мана мегӯяд қоқ шида, мана қоқ шида ҳама рехтеста мана бар анами касалида бисёр тавсия мешавад. ҳамин доруи ки таркибшон мед дора, мо ҳамин ҳозир истифода мекунем айскор. Инҷа агар хорусам боша мешавад. Ман ҳамин ду препарате ки бисёр эффекти хуб дора, ай ҳамин ду чиз мо истифода барем мешавад. Ана ҳозир мо ҳамин истифода мекунем. Иншоаллоҳ мо боварӣ дорем ки ҳамин яъне натиҷа метиҳад. Вақте ки мо ҳамин рӯз истифода кардем, фарз кардем ман амрӯз агар 5 апрел боша, 5 апрел 10 рӯз пас, яъне 15 апрелда мо дигар дарахтҳоро як бор ҳозир коркард мекунем. Лекин ҳамин вақте ки ҳамин касали занбурӯғӣ омадагиай, ҳамун дарахтеде, ҳамун нави меваеде ки омадагиай, ҳавая мо ҳар 10 рӯз пас 3 бор бояд ҳамин хел коркарда гузаронем. Мо ҳамин таҷрибаро як 3 сол пеш дар шафтолу ва гелос кардем. 1 гектар боғе ки ҳам шафтолу ҳам гелос дошт. Умуман ҳамин касал ба дараҷаи шидагӣ буд ки ягон барг надошт. Вақте мо охирои апрел буд, гарчанде охирои апрел буд, ягон барг ҳамун дарахтҳо надошт. Мо ҳамин таҷрибаро истифода кардем, бисёр натиҷаи хуб дод. Ай ҳамун 1 гектар боғе ки ҳамин ҳолатда буд, яъне дарахтҳо ҳисоби қоқ шавида буд, нест шавида буд, ягон дарахт нест нашид. Ҳама дарахтҳо айнав барг карданд, яъне натиҷа дод ҳамин ҳолат. Анаки ҳозир ки вақте ки ҳолати мода ҳозир мо ҳоли саривақтӣ ҳаст, ҳамин коре ки мо мекунем бисёр саривақтӣ аст. Хуб, вақте ки мо якум 10 рӯза ин доруро мезанем, дуюм 10 рӯза ҳамин эффект метиҳад. Анаки сеюм 10 рӯзае ки мо сеюм коркарде ки мо ҳамида мегузаронем, сеюм коркард, ин барои профилактика оянда. Барои ҳамин ҳозир мо оғоз мекунем, ҳамин амала мегузаронем. Иншоаллоҳ ба амри худо мо ай натиҷаи ҳамин, ман ҳамин агар ҳозир апрел боша, 5 апрел моҳи майда мебинем ҳамин кори мо чӣ натиҷа дод. Ин бо
хай бо мебинем ки ҳамин кори мо чӣ натиҷа мегиҳад. боқӣ бародарон дар амони худованд бошед.